дар фестивали озмуни телевизионии ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ бӯстон 2017 аз рӯи чунин бахшҳо сабқат менамоянд: санъати овозхонӣ, суруди якка, бадиҳа, хореография, рақси якка ва гурӯҳӣ, навозиш, маҳорати суханварӣ ва ҳаҷву мутоиба. тибқи талаботи низомнома дар ин фестивал озмуни телевизионӣ соҳибистеъдодҳои аз 5 сола то 25 сола метавонанд иштирок намоянд. бояд зикр намуд ки мақсад аз баргузории ин фестивал эҳёи мероси фарҳангӣ ва дарёфти чеҳраҳои нав аз миёни халқ дар ҷодаи санъати рақс, навозандагӣ, овозхонӣ, ҳаҷву мутоиба ва бадиҳахонӣ мебошад. ва имрӯзҳо дар сартосари кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии фарҳангӣ бо ибтикори шабакаи телевизионии фарҳангии Сафина эълон гардидааст ва аҳли фарҳанги шаҳри Ҳисор бахшида ба ин фестивал озмун, яъне фестивал озмуни дарёфти истеъдодҳо омодагиҳо мегирад. имрӯзҳо дар байни гурӯҳҳои ҳунарӣ бахшида ба ин озмуни ҷумҳуриявӣ машғулиятҳо аллакай оғоз гардидааст ва ҳунармандон вобаста ба шартҳои ин фестивал озмун аллакай омода ҳастанд ки дар ин озмуни ҷумҳуриявӣ ширкат дошта бошанд. тибқи нақшаи фестивал озмун марҳилаи омодагӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷараён дошта, мақсади гузаштан аз ин марҳила пеш аз ҳама ҷустуҷӯ, муайян намудани истеъдодҳои ҷавон ва чеҳраву падидаҳои нав ба даври интихобии озмун мебошад. гурӯҳи ҳунармандону ҳаваскорон дар қасри фарҳанги шаҳри Ҳисор ба даври аввали ин фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ тайёрӣ мебинанд. албатта ҳар миллат, ҳар давлат бо фарҳангиёни хеш, бо санъаткорону бо ҳунармандони хеш дар арсаи фарҳанги ҷаҳонӣ шӯҳратёр мегардад ва мо ки мероси бою ғании маданияту фарҳанги гузаштаи бисёр гуногунҷанба дорем. барои рушду инкишофи он, барои кашфи истеъдодҳои нав ва барои тарғиби фарҳанги миллӣ бояд ҳамеша кӯшиш намоем ва дар ин ҷода албатта шабакаи телевизионии Сафина ва вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва он ибтикороти пайдарпаю фарҳангдӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии хиратмандона ва маорифпарваронаву фарҳангдӯстонаи пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ҷиҳати рушди соҳа нақши бақоят муҳим мебозад. бояд гуфт ки даври интихобӣ дар қасрҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳо сурат гирифта, ғолибон барои иштирок ба даври ниҳоӣ рохат мегиранд. даври ниҳоӣ бошад бо иштироки ғолибони даври интихобӣ дар марказҳои вилоятҳо сурат мегирад. даври ҷамъбастии фестивали мазкур бо иштироки васеъи ғолибони даври интихобӣ дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ки ин заминаи хуб аст барои кашф ва пайдо намудани падидаву нодиртарин ҳунарҳои миллии мардуми тоҷӣ. гузориши Хуршед Алимов, Бахтиёр Қодиров аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навин.